ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми нур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 1 декабри соли 2025 навори хонаҳо кардем баҳри шумо дӯстон ва бардорони бениҳоят муҳтарам. бовар дорам навори имрӯза ба шумо маъқул мешавад. хонаҳои гуногун ҳаст, яъне аз душанбе аз ҳар нуқтаҳо хулосия ба мин имрӯза наварда ҳастай. дӯстон ва меҳмонони гиромӣ, шахсоне ки нав омадаед, хоҳишмандам обуна шудан фаромӯш накунед, лайкора бизанед. ҳатман барои савдо кардани хонаи худ метавонед ки дар рақамҳои рӯнаварда муроҷиат кунед. гап бисёр нашавад, тамошо кунед эълони аввала. хуб, хонаи фурӯшӣ дар Московский аст бардорон, дар пушти МЧС дар бардорон. хуб, 2 ҳуҷра дорад, 4 ҳуҷра дорад, 6 сотиқ замин. пушти МЧС дар дуюм кӯча, 6 сотиқ, 4 ҳуҷра, калидор подвалш ҳаст. боз ди хонаи бараки дигар ҳам дора. ғайр аз инҳо нарх кардан айни ҳол 400 000 сомонӣ. 2 то рақам гузоштагия дӯстон, марҳамат метавонед ки шумо занг бизанед. оғили дуошёнага ҳастай, яъне ки дар ошёнаи аввал чорвои калон ё ки хурди шохдора мемонед, дар дуюм ошёна ка ба монанди ка дарза алаф дигар чизҳо. документош ҳама 100% омода, об ҳаст, барқ айни ҳол ба шумо маълум. таъҷилан ҳаст, яъне ки савдо мекунем меган. эълони дуюм мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар 7 километр дӯстон, пушти бозори Ховаронда қарор дорад. айни ҳол ана хона дар 5 ошона. идом худаш доми 6 ошонага мешавад. 4 моҳ пас мега тайёр мешавад, яъне ки ба шумо месупоранд. 53 квадрат. ака хитон дӯстон, 53 метри квадратира чанд қайи хона бикунем боз. хуб, пас аз 4 моҳ тайёр мешавад. нархш 320 000 сомонӣ айни ҳол гуфта истоданд. 2 рақам ҳаст дӯстон, ҳам телефони дастӣ ва ҳам дастии акамон ва ҳам рӯси WhatsApp. метавонед ки шумо муроҷиат кунед. аз номи канали Авто ТВ занг бизанед бардоҷоно, шояд ки боз ба шумо арзонтар карда бита. воқеи маълумот хоҳишмандам пурсон шавед. сеюмин эълон мегзарем дӯстон, яъне навор каме дарозтар ҳаст, аз ҳамин сабаб овози видеоро киштема. хидмон камакӣ суҳбат мекунем бо шумо. хоҳишманд ҳастам, пайгирӣ кунед. ин хона бардоро дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабуз айни ҳол қарор дорад. 3,5 сотиқ замин дорад, 2 ҳуҷраи дигар дорад. дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, шумо хоҳиш карден дар комментария, хоҳиш карден дар WhatsApp ҳам нависонен баромаден. ака илоҷ боша хона то 220 000 ами коробка ҳам боша, агар коробка ҳам бошагӣ чизаш бардоро, ина марҳамат ана ҳамин коробка аст. монтаж катур кардаги аллакай ба худи шумо маълум. ана боз чӣ мондо гуфта? нархаш 220 000 сомонӣ. боз муомила дорад аз номи канали Авто ТВ дӯстон, бениҳоят муомилаи хуб карда мешавад. 2 рақам гузоштагем, ҳар ду рақамҳо ҳам тоҷикӣ 005 47 62. дар ин ҳам WhatsApp ҳаст ба +992 789 789, яъне 47 охири 62. рақамҳои золотое бардоро азиз, марҳамат метавонед ки муроҷиат кунед. калидор баня, об ва барқ, яъне ки чизо мушкил намешавад дӯстон. боқӣ ремонтша ба таби дилтон мекунед. хитон касоне ки харидорӣ мекунанд бо ҳамин гуна нарх, ҳозираш табраҷон ҳамин қасмдорӣ баги партомонаш бо як дастат бараса мегирӣ, бо ремонтш мекунӣ. ягон ҷои грез ҳам надорад. хуб, хонаро бардора азиз, хитон диден ҳолатша состоянша. акаон мега ҳуҷҷатош ҳаст. сар як пиёла чой бо насиб боша, агар бирен аз наздик суҳбат кунед, шояд ки боз арзонтар бикунад. гирд атрофаш ба шумо ба дӯстон маълум. уси забори ҳамсоя, ибара забори ҳамсоя. ана иҷа ба фикрам ки ҷои ҷангаш мешавад, яъне ки иҷа ҳоҷатхона, як тарафаш кушодаб дастай. чӣ хел ки хитон дида истодем.
хулас нархи наво ҳамин гуна 3.5 сотиқ, 2 ҳуҷра дорад, калдори ҳаммом дорад. ира гуфтамонтон калдори ҳаммом ҳаст. дар шаҳри дар деҳаи Уртабыз буда бардори ҳисорӣ. дар ҳамин деҳа агар мактаб бошад, бисёре аз шумо мегӯянд ки мактабам ҳастай, беморхонаам ҳастай. агар ки бошад, ман худам ҳисор рафтагӣ нестам дар ҳаётам. агар ки бошад дӯстон, дар комментария нависед. инам хеле ҳолат намехе састаяни мардуро. хонара боз бирем бибинед. агар айсменблок кардагӣ бошад, бовар ки дар тобистон ҳамқа гармак мешавад. хай дар зимистон хунак мехӯрӣ. дигар чиш монда гуфта бардуро. ов ҳастай. дар ин масъала яна ки мушкил намекашем. инам хеле гап. инак дӯстон мегзарем ба эълони чорумон. эълони чорумон боз як квартираи бениҳоят хуби дигар дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар гардиши Ленинград. 2 ҳуҷра дорад бо чунини ремонти нави замонавӣ ва зебо. 45 метри квадратӣ дорад дӯстон. дар ошонаи сокилнӣ қарор дорад. сокилни этаж дукомнатага 45 метри квадратӣ. эълонтон мекунем ки қариби 300 000 сомонӣ шуда бардоро як кафкӯбӣ бизанем. бениҳоят қимат 300 000 сомон шудааст фашти. сокол не ошона. хуб, ду рақам ҳаст дасти WhatsApp яка. ҳардушам номерои русӣ аст. +7 964 344 8495 +7 963 324 74 59. қатъи чизи чорааш фурӯхта мешавад мега. намиқа гапи хуб. 5 миллион дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе аст. дар ноҳияи Шоҳмансур аст. дар поёни Мавлоно аст дӯстон. дар Ҳалқаҷар аст. дар назди мактаб аст ва беморхона аст дӯстон. хонаи ҳаволигӣ иборат аз 6 сотиқ. 6 ҳуҷра дорада 2 комнаташ ремонт кардагӣ. 4 комнатаи дигараш бошад монтаж шкатур кардагии об дида истодаанд ки ҳаст светомембран 620 000 сомонӣ гуфта истода. айни ҳол рақамҳои 908 23 58 85 ё ин ки +7 969 437 92 72 дӯстон маромад занг баред. наздик ба мактабу беморхона, масҷид ва дигарҳо дӯстон. ин модари азиз ба Русия сафар мекунад. аз ҳамин сабаб зуд бояд фурӯш мегӯяд. шашумин эълон мегзарем. бардоро видеонавори зинда шид. хитон дида истодаем ҳолати хонара састаниша. е бача 4 комната 4 сотиқи дигар замин дорад. ҳар як ҳуҷра ва ҳар як сотиқ айни ҳол бо нархи 100 000 ғалтида истодааст. 4 комната 4 сотиқ бо нархи 400 000 сомонӣ. дар тарафи уч қул аст бардор азиз. дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил меша. Рӯдакӣ ноҳияи Рӯдакӣ дар куҷо? дар Душанбе. хуб, рақамҳои 975 60 93 60 марҳамат занг баред. ака дӯстон бубинед дӯстон. ҳамин хонара рости гап 10 сол пеш ҳамин хонара сохтагиам. ҳамаи ҳуҷҷатҳо омода. тамоман мушкиле нест. наздик ба мактаб, наздик ба масҷид, мағоза, беморхона ва садик. ҳамаи чизо ин нуқтаҳои зарурӣ ба хона яъне ки наздик ҳастанд. об ва барқ ҳаст яъне. хуб, нархе ки айни ҳол гузошта шудааст. боз касоне ки аз номи канали мо агар занг занад, бениҳоят муомилаи хуб карда мешавад яъне. дӯстон бирен як бишне қатъякамон чахчах кинем хонара ҳолатша бинен. агар ки арзонӣ бад карден надудактон ра ҳаммета мехезен миен. дигар чиш мон дӯстон? навара то охир тамошо кунен. ҳолати хонара хитон бибинен. ҳавличаш ба фикрам ки стяжка дошта бошад. чишмам охирияш деса мирзо. ҳавлиш стяжка надора бардорад. хитон дида истоден. агар стяжка медошт гирда атрофаш дида истоден ки бардоро ҳамаш маҳкам нест.
стяжка медошта, гирди атроф маҳкам мебуд. ба фикрам ки нарх боз каме болотар мерафт. аз ҳамин сабаб метавонед ки боқӣ чизоша хитон, боқӣ нозикиҳоро бардоро хитон сарфаш бурен. ин ҳам хиёлат қайси аст яъне. хуб, ба эълони ҳафтумон мегзарем. ягон гапи ноиҷоза бошам аз шумо эҳтиромона хоҳиш ва азр мехоҳам бардоро. дӯстон, якта илтимос подписатсия карда монед. ай шумо ягон чиз намероад, ҳатман барои реклама кардани хонаи худ метавонед ки дар рақамҳои ҳам аввал ва ҳам охир буда муроҷиат кунед. ин хона бардоро навораш бениҳоят дароз ба давондам ки вақти шуморо нагирам. бинен нав мирға ранги чӣ рафт, ранги тор. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ аст, дар деҳаи даҳана. нарх накардан айни ҳол. 8 сотиқ дорад, 3 дар хона дорад. нархгузорӣ нест, нархш бо муомила. ин ҳамин номероро бародарҷонои ман дида истода. айни ҳол худатон ҳам русӣ ва ҳам тоҷикӣ мегум мегзарам. 987 60 0360 телефони дасти яка +7 900 141 95 45. хуб, мактаби медпункт 200 метр дурай. қариб об бардоро доимӣ ҳай. свет мисли ҳар ҷоҳо. лимит фақат. харидори аниқ занг занен. хоҳишманд ҳастам аз шумо бардороӣ ки айни ҳол дар восеъ ҳастед. шербачаҳои восеъ буда конкрет агар харидор бошад илтимос харидорӣ накунед. просто барои интерес бошад. шумо маблағ дорем бардоро мисол ана хона хариданӣ ҳастен. агар боша маблағтон метавонед ки аниқ занг занед. ҳатман шояд ки ба маблағ шумо туғурӣ бигира нархнавои хона. аммо шахсоне ки намехарен просто ради интерес боша илтимос ва хоҳишмандам занг задани шумо шарт нест. дида истодаем ки кондитсионер бо тамоми чизи чораи шикайни ҳол дида истодаем бардоро азиз муомила кунед. шояд ки чизи чораш қатӣ бита акмада нагуфтанд ки чизи чораш қатӣ мефурӯшам не. боз муомила кунед, шояд ки ба шумо арзонтар кунад. ин инҷада бардоро дидастем ки ҷои чай, инҷа ҷои озуқаворӣ, орд тамемонӣ, гандам тамемонӣ, ҳамин чизе ки барои зиндаӣ зарур ҳастанд. хуб, боқӣ маълумот дар рақамҳо метавонед муроҷиат кунед. ҳаштумин эълон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе аст. дар ноҳияи сино дохил мешавад. як ҳуҷра дорада 40 метри квадратӣ. ин хонача ҳавличаи майдак ана як сотиқи дигар замин дора. гуфтам онтон 265 000 сомонӣ нарх. 40 метри квадратӣ. дар 40 метри квадратӣ хона сохтан. обши сотиқиш бошад 1 сотиқ замин. хуб, рақамҳои 553 55 37 88 ҳам ватсап ва ҳам дасти яка дӯстон марамат муроҷиат кунед. фурӯшӣ аст срочна маслиҳати муфид қати худи соҳибхона. бардоро муҳим эълон ҳамин ки расидем ба охири барнома. вақти зиёд шуморо гирифтани ман ҳам шарт нест. обуна шудан фаромӯш накунед. ҳатман барои зуд савдо кардани хонаи худ метавонед бардоро бо сари баланд муроҷиат кунед. Авто ТВ ҳама вақт дар хизмати шумо аст. подписчикони муҳтарам, сарбаланду хонаобод бошед. то наврӯҳои оянда хидмати ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.